ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Сауду ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми мошинхар, заминхар, квартирхаро. ирӯза наворда навори хундайҳо. Агар шумо любители хундай бошен ва хоҳед ки аз нарх навои хундайҳо бохабар бошен, пас ирӯза видео барои шумо дӯстони азиз. Навори пагоҳина хонаҳои душанбе мешавад, тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, TikTok ва Instagram рекламагузорӣ мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. наворда лайк занед, чизе боша рӯй кунед, рекламагузорӣ мекунем. Бародар азиз, дар ҳамон комментар анасен аз куҷо то чанд сума кадом маркаи мошин, замин, хона дар корай. худо хоҳад навори баъдина аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. чунки дар комментара хоҳиш кардан ки бародар хундайҳора зубор навор ку, аз рӯи коммент, аз рӯи хоҳиши мардум навор кардем. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ наворда лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. ба ҳеҷ кас бовар накунед, ба ҳар як шахсо дар интернет фиребгаро бисёра диққат огоҳ бошем. бача азиз, навора сар мекунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ёвон, Восе, Кӯлов, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликӯл, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ мӯзамон. дӯстон ами Toyota Hilux эълон мекунем, далши ба қисми хундайҳо мегзарем. Toyota Hilux рӯй кардан ки дар ноҳияи Ховалингай, солуш 1991, мошинои калонай. дӯстон азиз, моторош 2.5 автомат дизелни 91 сол. марамат касоне ки лозимтон астай, коробкаш вагонӣ 4ВД, ҳуҷҷати утил надора, ҳуҷҷати утилизатсия надора, ду баллони пеш лисияй, хуб бескамерни тобистона гашта мешавад. хуб ду баллони ақиб нормалияй. нарх 35,000 сомонӣ мега. агар аз номи канали Сауду ТВ занг занед, худо хоҳад бо арзонтон мекунад. марамат касоне ки хоҳиши харидори Toyota Hilux дорен, акада занг занед. мегзарем ба дуюмин хундай фурӯшӣ. қисми хундайҳоро тамошо кунед. мордай навқати хундай Аванте, солуш 2007 сол. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод тақаррур дорад. бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш автоматика. қисмати дарун беҳад тоза, мошинчаам нав 2007. хуб ҳуҷҷати солона дора, пробег 16959 километр мега пробег шабач азиз. ҳамиқа қайд кардан. мошин ягон расход надора, 4 баллони 70%. ай гирифтагӣ мега 4 амортизатори корейский мондамаш аз Россия равонаш кадам. алиш намешава, утилизатсия кардагӣ ҳуҷҷат дора. маълумоти пурра занг занед. нархш 77,000 сомонӣ. аз номи канали Сауду ТВ занг занед, бо арзонтон мекунам бача азиз. ина марамат Hyundai Avante 2007. мегзарем ба сеюмин Hyundai Starex. Starex харо ҳамҷаин дастура бардорен. Hyundai Starex астае ки солуш 2003 сол. объёмаш 3, коробкаш механика, мошини мусофиркашӣ дӯстон азиз. гази холияй дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ин нарх да кам ёвен, 35,000 да хеле Hyundai фикр мекунем камай. хуб оиди маълумоти пурраи Starex худотон дар WhatsApp 5208 ҳози занг бизанед, бигӯед ки аз канали Сауду ТВ номеротона гирифтам. хулас кадомитон любители Starex ҳастен, хоҳиши харидорӣ кардан дорен, дар WhatsApp шон ҳози занг бизанед. хона, замин, мошин чизе боша рӯй кунед. наворда лайкҳоро монед, лайкотон беҳад камай, дастгири сисирастай, лекин наворои ҷолиби Сауду ТВ тамоми интернетҳоро фаро гирифтагиай. лайкҳо хати поддержка кунед, чизе боша рӯй кунед, рекламагузорӣ аз мо, дастгирӣ аз шумо дӯстон азиз.
ҳами як кара дастгирӣ мекунем. Бозоров Тоҳир, мардуми Шӯрободай, паспортша бо як картаи Европаш дар тарафҳои Саховат сирк гум кардагия бачаи азиз. Ҳами хеле вазъият худо ҳеҷ каса нағалта. Мақсад агар битонен падилиса кунен ёки номераи акара ёки ҳам паспорта дар тиктокотон рекламагузорӣ кунен, иншоалло худованд бо бузургай баракат меёбен. Акара дастгир кунем. Паспортша бо як карта гум кардем. Мегзарем ба чорумин Хундай Аванте. Хундай Аванте ҳастае ки солаш 2008 сол мордаи фасони краскаи сафед. Рақамош падарка. Дар Душанбе бензин плюс газай. Коробкаш автоматай. Объем мотораш 1.6. Салон тозаҳай. Чехолои зур задагиай. Хулас мефурӯшаш. Коробка мотор соат баряй кор мекуна ва хадавой бошад трубчаҳай. Кондисионер бошад марожнивори яхай. ҳуҷҷат надора, алиш фақат ба мошини арзон болои сум монбутан. Марамад дӯстон акада сум дар кор будааст, ба ҳамин хотир ёки 68 000 сомон да мефурӯшаш, ёки ягон мошини арзон, ягон хечивекай, ёки ягон мошин дигаҳай бутен болои ягон сум бутен, ака камбудша ҳал кунад дӯстони азиз. خب نوار لایکور امونیم بچه در کامنتر نایسین از کدام مارکای ماشینو زبور نوار کنیم جدت میکنیم کامنتر. میگذاریم با پنجمین خوندای ساناتا. لوبیتیلوی خوندای ساناتا سالش 2008 در شهر هیسور. نگاه کننده 50,000 میگه بچه بپولش کردن. گازی خولی ابیومش 2 کاروبکاش مکانیکا. کراسکای سفید. خب تلفنشون برای تماس معلوماتی پرا رقم‌های اخیرش هم میگذاریم 2056 اخیر نمرش های خودتون باز معلومات پراش از اکا بگیرین. بعدا دوستان بعضی نفرها مینویسه که همون نوارای خانه ها را میمونیم، میگه که خانه هاتون به حد قیمت های. دوستان حرکت میکنیم که خانه های ارزان مونیم. او سوم باشه میگه در جنگل شوربا های، با اون خاطر ما خانه های قیمت ها کم نوار میکنیم. چی خانه میمونیم حرکت میکنیم ارزانش میمونیم بچه عزیز. خلاص کامنتر حتما فکروی خوب بنویسین، دستگیری کنین، نگار بکنین، نکنین گپوی قبیح لازم نیست بچه عزیز. همین چی مهنتی هست برای شما های دوستان عزیز. میگذاریم با ششمین خوندای فروشی. انا باز خوندای سنتای 2011 سال در یوونای بچکو یوون همیجاین. بنزینی خالی ابیومش 2 коробкаш автомат. Видиш зур. Хоб мошин яксола ҳуҷҷат плюс утилизатсия. Ҳама чи хулас зора, балонош нав. Мошин нозада срочно сум дар корай. Касе ки мехара ошиш шава. Объеми 2 хати коробкаи автомат хати 74,000 кадане бача. Дар 74,000 сомон ами 2011 соли санатара метонен бихарен. маълумоти пурра дар рақамҳои 4122 худотон занг зада оиди мошин маълумоти бешаша бигирем биродар азиз. навори пагоҳина навори хонаҳои Душанбе мешавад. касоне ки аз Душанбе хоҳиши хонахарӣ дорен, пас навора пага ждат кунем бача азиз. наворҳои пешнаи моро тамошо кунен. тиктоки инстаграм бо номи Сауду ТВ ҳай. мардуми тиктоки инстаграм лайкора биҷихе. мегзарем ба ҳафтумин хундаи санатаи дигарӣ. хундаи санат ҳастае ки солаш 2007 сол дар Душанбе нарх 38,900 сомонӣ. нигоҳ кунен 38,900 сом гази холияи объемаш 2 коробкаш автоматика ҳай. краскаи сафедай. мошин беҳад тоза ҳай. мотор плюс коробка ҳама 100% ҳай. хадавоиш тубча ҳай. краска дарун берун тоза ҳакай. берасход задагӣ пусидагӣ надора. خب 4 балон плюс 1 запаска мега 90% ҳай. ҳуҷҷати солуна утилизатсия дора. срочно баъд фурӯхтесем илтимос дастгирӣ кунем бифурӯшимаш. 38,900 кардем ки арзонаш мондам савдо шава. 2007 сол бача 2001 днесай. худотон маълумоти пураша дар WhatsApp ахириш 1995 ай. бози бо худотон занг занем биродар азиз. дар Душанбе нахаду. мегзарем ба ҳаштумин хундаи санатаи фурӯшӣ. навори пагоҳина не рӯз дига аз кадом маркаи мошино навор кунем нависен худохоҳад. кадом маркаи мошино дар комент бисёр боша, иншоалло ҳамон маркаи мошино
зубор навор карда мешавад. Хундай саната 2012 сол дар Душанбе. Бензини холӣ объёмаш 2, коробкаш вариатор. خب мотори мошин овоз пайдо кардагӣ мега. ҳами проблемаҳа яки пайдо шид мега. Харидори аниқе ки мехарен устошинос бошен, устота биёр, мақсад бибиниш бо далши камбудоша минус мекунем. пули соз карданша хоб пештар мақсад надодемша, ба ҳам хотире ки як камбуд пайдо кард мефурӯшем. Дига ягон камбудӣ надорад. Хундай саната 2012 72000 сомонӣ. мегзарем ба нӯҳумин хундай фурӯшӣ. хундай навбатӣ аст ки солаш 2018 сол. дӯстон азиз, дар Душанбе мордай фасон, краскаи зур, хоб нархи арзон боз болоӣ, бензин плюс газ, коробкаш автомат, объёмаш 1.6. дар ҳолати хубай савдо пеши мошинда мошин дар Душанбе қарор дорад. маълумоти бештар бигиренша 65000 сомонӣ мега. дар 65000 савдош мекуна. успед кунен касоне ки любители ами маркаи мошин ҳастен, акақати чахчах кунен. рақамошон 0696 ахири рақамҳои соҳибмулкай занг бизанен, маълумоти пураша бигирен. бародар азиз, рости гап я моҳай навор мекунем, лекин наворҳои зур кардесему лайко камай бачо медонен. ҳар рӯза 70-80% меҳмоно тамошо мекуна. чанд қа метавона лайкора зер кунедон. мегзарем ба даҳумин хундай фурӯшӣ. маркаи хундай аванте, краскаи тоза қадӣ ва сия. 2008 салон тоза. хуб дар Душанбе бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш автоматика. хуб ватсапшона мегзорем. мошин мега 9 моҳа ҳуҷҷат. хуб 4 диска баллони пачка, кондитсионери ях, хадавои тӯбча. хуб одамое ки алишӣ мекунен, одамо ғам натен. хуб бисёр ҳам арзон намешавад. 74500 сомонӣ мекемша. дар 74500 сум касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, акақати занг зада чахчах карда масъя кунен. хуб дӯстон, навор тамом шид. чизе буд, чизе хоҳиш кардем, чизе роӣ кардем, ҳамаша мондемша. далши чизе набуд ки рекламагузорӣ кунем, ждатон мекунем. фақат рақамҳои ватсапи моҳай роӣ кунед. чизе боша. раҳмат ба ҳаматон.